ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад марама сурат маълумотро кунем, фурӯшда мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа ва шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Рудаки, Ленскира ва аз территорияи шаҳри Кӯлобам ҳастанд. ва хонаҳо нархҳошон сар мешавад аз 75 сомонӣ бадон ки хонаҳои арзон ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. дӯстони азиз, навора сар мекунем, то охираш тамошо ки лайкото назанен, навора сар мекунем, маромад рафте. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рудаки дар повороти Ленинград гуфтагӣ ҳастад, деҳаи Комсомол. ноҳияи Рудаки, повороти Ленинград, деҳаи Комсомол. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона кардагӣ тавира бадон ки як дар хона, яъне ки дурун ба дурун бадон азиз ки ду дар хона ҳисоб мехӯрад, якта калидор ошхона, яъне хонаҳо дӯстон азиз дурун ба дурун ва барои 4 дар дига хона фундаментам рехтагӣ дорад. гирди хона полни худ маҳкам обсвет ҳаст. дарахтони навниҳол рӯи ҳавлиҳошон бисёришон бетон кардаги ҳастанд. дарахтони мевадиҳандам дорад. ремонти хона хайдар средня барои зиндагитон мешавад. хоб дар наздикии хона мегӯяд мактаб, мағоза, роҳи калон мегӯяд, то ҳамин хона роҳ асфалт, яъне ки роҳи калон аст ва мактаб, мағоза, ҳамихел масҷид чизо наздик аст. ҳамагӣ бо нархи 240 000 сомонӣ мегӯяд нархи хона аст, бо арзонтар мешавад. фундаментҳои рехтагӣ бо ду дар дига хона тайёр, кадоме ки наличи мегӯяд боз арзонам мекунем 240 000 сомонӣ бардорон. маромади рақамҳои Тоҷикистон аст, мегафон кор мекунад ва рақамҳои Россияшонда WhatsApp ҳам пайваст доранд. занг занед, қачон суҳбат кунем, бо арзонтар карда метавонед марама. дуюм квартираи фурӯшӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар рӯпарӯи бозори ғайрат гуфтагӣ аст соҳибшон домои Шабчароғ. сехонага квартира аст ки дар сеюм мошина қарор дорад, 54 квадрати метр бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термос, даруни хона бадрон ремонтош средня барои зиндагитон мешавад. дар пеши дом мегӯяд, яъне ки бозор, садик, мактаб, ҳамин хел чизо аст. хона мегӯяд бе посредника, мегӯяд соҳибашон худашон телефона мевардоранд, қайтон гап мезананд. яъне ки дӯстон вообще вариантҳои алишӣ надорад, мегӯяд на ба хона, на ба мошина меша, тоқа суми холӣ гуфтагӣ аст. ин рақамошон мегафон аст, ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ. одамоне ки наличи мегиранд боз муомила ҳам дорад. хай хонаро мегӯяд як камтар ремонт талаб ремонт мекунем. сехонага бо нархи 260 000 сомонӣ. бо зангза дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. шумо дамагарам хай рекламаҳои квартира, хонаҳай, мошина чизе ки боша бадрон намхел сурат маълумот шуда кунем, мо фурӯшта рекламада албатта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тур дар деҳаи Совхози Ватан гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи шаҳри Тур, деҳаи Совхози Ватан. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардаги бадан хонаи нопурра, яъне хонаи коробка, деворуш бардоштагӣ аст, болош нопӯшонда. гирду ванашда одамо зиндагӣ доранд, обсвечам аст, фақат хай хона, яъне ки стройкаш нопурра, ба дили хотон када мегирен. ҳамчун заминам ҳисоб мехӯрад. ҳамагӣ бо нархи 95 000 сомонӣ гуфтагӣ аст, бо арзона мешавад. ҳамаи документош мегӯяд, ҳуҷҷатам мегӯяд дорад. дастроша мегӯяд, одамоне ки бо наличи мегиранд арзонтар мекунем. бозам такрор мекунем ки 95 000 сомонӣ бадорон арзонтара мешавад. инамҷа лайкото назанед дар навори мо ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чузонед, силкаша подписат кунед. чӣ хонае ки мехаред дар комментар нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мегардонем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, 65 микрорайон. ду хонага квартира аст ки дар дуюми ошина қарор дорад. доми 5 ошина дар дуюмаш 58 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, баня, кухни, термос, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ.
квартира мегӯяд техпаспорт мегӯяд дорад, мегӯяд дом мегӯяд наздикии роҳ дорад, дом тайёр аст. 65 микрорайон новостройка дом одамо зиндагӣ доранд. дастрошро мегӯяд мефурӯшад, мегӯяд бо нархи 350 000 сомон. Нибадорон бо арзона мешавад. термиз ва ванна ва кондитсионер дорад. ҳамагӣ бо нархи 350 000 сомони. одамоне ки наличӣ мегиранд арзонтар мекунем. яъне ки мисол ранги сехонага сабадо сехонагам хоҳем мекунем. дурнӯш хела кушод аст. рақамошо навистага аст. инамҷа билайн метавонед аз ин рақамо дигар маълумотҳои пурраша гирен. дӯстони азиз, фаромӯш накунед, агар шумо ҳамохали реклама бошад, агар квартира замин хона марҳамат шумо мехироӣ кунед, мо фурӯшда эълонда мегузорем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон ҳаста аз ноҳияи рӯдакӣ аста ки нагуфтиянд дар куҷош. дар маркази ноҳия мега соҳибшон, яъне райони рӯдакӣ дар ленский район. аниқташа худатон мепурсед. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагиам мега соҳибшон. хонаҳо бисёрш ремонт дорад, баъзеҳошон ремонтош нопурра. 6 сотиқ замин баъдрон 5 дар хона. обсвет ҳастай ошхона баня кухнӣ дорад. як халедори дароз гирди хона маҳкам. боз як ду дар дигар хонашон назди, яъне коробка ҳастай болош нопӯшонда. обши 5 дар хона мега дар ду пара хонаи нав кардагӣ ҳастай. 3 дар хон даи пара, 2 дар хон даи пара назди, як параш сохтмош нопурра, деволош бардоштага ҳастай. фақат болопӯшам хои корош мондага. дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. одамоне ки бо наличка сумкати мегиранд мега бо арзонтара мекунем. маълумотҳои иловагӣ ва 100% мега тариқи телефон фақат барои одамони харидори аниқ. марҳамат, хайр бо қадчо суҳбат карда дигар маълумота гирем. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар гипразем гуфтага ҳастай соҳибшон, яъне шаҳри душанбе райони сино маҳаллаи гипразем. духонага квартира ҳаста ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. доми 11 ошӯна дар сеюмаш қарор дорад. 52 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухнӣ термиз ванна кондитсионер ҳамаш нав аст ки ремонтҳои замонавӣ люкс пеши конечкаи маршрути 2 14 19 54 мега соҳибшоне ки маршрутҳои ҳамин ба пеши дом мегзарад. ҳамагӣ бо нархи 360 000 сомонӣ гуфтага аст соҳибшон арзонтара мешавад. боз такрор мекунем, нархаш 360 000 сомонӣ аст ки конкретна одамони харидор да бо арзон мешавад. хона мегӯяд бениҳоят ҷои хуб да мега соҳибшон лаби роҳ дастай доми 11 ошӯна дар сеюмаш қарор дорад. бо ҳамаи чизош дӯстони азиз, ина рақамошон ҳастай вавилон кор мекунад. марҳамат, дигар маълумотҳои пурраша аз ҳамин рақамо гирен доми нав. ҳафтум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ аз маркази ноҳия мегӯяд то ҳамин хонара мегӯяд ҳамагӣ 2 ё 3 километр роҳ ҳастай соҳибшон. аз маркази ноҳияи ҳамадонӣ 2 ё 3 километр роҳ то хонара. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсул дорад бадарон ки барои ду дархона фундамент рехтагӣ тайёр аст. заминаш мега тошра мега намедонам мега ё ки 7 сотиқа мега ё ки 8 сотиқа мега соҳибшон, яъне ки пурра ҳисоб кардагӣ нестанд. дар наздикиш одамо зиндагӣ доранд. обсветшам аст. ду дархона фундамент рехтагӣ аст ва як камаз хум ҳамихел шебина дорад. чихеле ки дар навор дидасед ҳаминҷа чихеле аст. ҳамин хеле бадрон маълумотҳои аниқтарша мега тариқи телефон. нархи замин бо фундамент мега 70 гуфтасем бо арзонтар ҳам мешавад. ина рақамҳои мегафоншон насига аст. маълумотҳои пурра тариқи телефон. одамони харидори конкретна мега занг занад арзон мешавад. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон бояд тайга аст. хонаи фурӯшӣ аст ки аз территорияи ленский район ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи баҳористон гуфтага аст соҳибшон. ҳамагӣ мегӯяд заминашон мегӯяд 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра. якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. гирди хона маҳкам, рӯи ҳавлӣ кушод. даруни хонаҳо хайр ремонт доранд. хоб кухни баня, яъне ки душуш отдельно аст ки кафе мафе задагӣ аст, ремонт дорад. хайр чихеле ки дар навод аст хона тайёр аст барои зиндагӣ. ҳамагӣ бо нархи 180 гуфта соҳибшон бо арзонтара мешавад. одамоне ки наличӣ мегиранд мега бо арзонтара мекунем. ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи баҳористон. ина рақамо мегафоншон насига аст. аз ҳамин рақамо дигар маълумотҳои пурраша занг зада гирен. арзонтара мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад,
марҳамат шумо хеле ай даст надиҳед роҳӣ кунед сурат маълумотча мо фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳамин хонаи фурӯшӣ буд ки пешкашдон кардем. Баъзе хонаҳош уже мо намонда савдо шуд, яъне ки рекламадамон тайёр кардем ки савдо шуд гирифтем. Барои ин бохоҳед навори нав пакаш дат кунем мебурем албатта то видеои оянда.